ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Умед Мирализода. 29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун ба истиқболи ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ва 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба вилояти Суғд ташриф оварданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. 29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун ба истиқболи ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ва таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба вилояти Суғд ташриф оварданд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд роҳбарият ва фаъолони вилоят, намояндагони касбу кори гуногун бо ҳисси баланди ифтихори миллӣ ҳамчун рамзи эҳтироми хос ва эътимод ба сарвари хеш гарму самимӣ истиқбол намуданд. ҳар як сафари кории пешвои миллат ба тамоми гӯшаву канори кишвар ин пайки шодию нишод, марҳилаи рушди нави бунёдкорӣ ва баландбардоштани сатҳи некуаҳволии сокинони кишвар мегардад, хусусан дар фасли баҳор ва Наврӯзи байналмилалӣ. сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ифтитоҳи бинои театри давлатии драмавии русӣ ба номи Александр Пушкин дар шаҳри Бустон оғоз гардид. баъди навсозии театри давлатии драмавии русӣ ба номи Александр Пушкин ва фароҳам овардани шароити муосири корӣ дар он барои ҳунармандон ва аҳли фарҳанги шаҳри Бустон шароити зарурӣ фароҳам гардида 36 сокин ба ҷойи кор ва маоши хуб таъмин шуданд. тафсилоти бештар дар гузориши навбатӣ. 29 март нахуст дар шаҳри Бустон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои театри давлатии драмавии русӣ ба номи Александр Пушкинро баъд аз навсозии пурра бо 300 ҷойи нишаст бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. мо ҷавонон имрӯзҳо шукронаи истиқлолият, шукронаи ваҳдат, шукронаи тинҷиву амонӣ ва шукронаи чунин пешвои оқилу доно мекунем, ки имрӯзҳо баҳри мо ҷавонону наврасони хушбахти даврони истиқлолият чунин шароитҳоро фароҳам оварда дар қатори ин як қатор озмунҳои бонуфузро дар сатҳи баланд ҳамасола ташкил ва баргузор намуда истоданд, ки банда худ низ ғолиби даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. аз рӯи номинатсияи хондан ва аз барнамудани осори адибони классику форси тоҷик, 3 карата ғолиби даври ниҳоии олимпиадаи фаннии хонандагон аз фанни забон ва адабиёти рус, 2 карата гирандаи стипендияи президентӣ, узви вобастаи Академияи хурди илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон аз бахши тиб, иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз бахши биология ва Тоҷикистон ватани азизи ман аз рӯи номинатсияи навозандагӣ мебошам. мо ҷавонон
جواباً به چنین غمخواری کوشش به خرج می‌دهیم که بیشتر علم آموخته در چنین آزمون‌ها اشتراک نموده سطح سویه دانش خود را باز هم بلندتر نموده باشیم. تشکر برای دقتتان. театри мазкур дар кӯчаи бобоҷон ғафурови шаҳри бӯстон дар масоҳати умумии 1350 метри мураббаъ ҷойгир мебошад. зимни шиносоии ба роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки иншооти навсозишуда аз толори калону барҳаво бо 300 ҷойи нишаст, толори хурди тамрин, 14 ҳуҷраи корӣ ва ҳуҷраҳои ёрирасон иборат аст. дар иншооти фарҳангӣ толори асосии тамошо, саҳна, даромадгоҳ, ҷой барои либосовезӣ, ҳуҷраи ҳунармандон, ҳуҷраи пардозкорӣ, ҳуҷраҳои техникӣ барои рассомон ва дуретгарӣ мавҷуд аст. ба роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки баъд аз навсозӣ театри давлатии драмавии русӣ ба номи Александр Сергеевич Пушкин ва фароҳам овардани шароити муосири корӣ дар он барои ҳунармандон ва аҳли фарҳанги шаҳри Бӯстон шароити зарурӣ фароҳам гардида 36 сокин бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин шуданд. боиси хушнудиву сарфарозии аҳли фарҳанг ва ҳунар аст ки рушди бонизоми соҳа дар меҳвари сиёсати иҷтимоиву хиратмандонаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зери роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. бахусус дар шаҳри Бӯстон ба марҳилаи нави рушду пешрафт ворид гардидааст. бо дастгирии пайвастаи ҳукумати ҷумҳурӣ таваҷҷӯҳ ба рушди фарҳанг ҳамчун омили муҳими тарбияи маънавии ҷомеа ба таври назаррас афзоиш ёфта истодааст. мавриди зикр аст ки танҳо дар зарфи 8 соли охир бо дастгириву ҳидоятҳои фарҳангпарваронаи пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Бӯстон муассисаҳои фарҳангӣ таъмиру барқарор гардида барои баландбардоштани эҳсоси худшиносиву худогоҳии мардум нақши муҳим доранд. иншооти мазкур баъди муддати тӯлонии фаъолият ба таъмиру навсозӣ ниёз дошт ва дар доираи татбиқи сиёсати иҷтимоӣ ва фарҳангии ҳукумати кишвар пурра навсозӣ гардид. бо шарофати сиёсати хиратмандонаву фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои театр пурра аз навсозӣ гардида бо таҷҳизотҳои муосир, саҳнаи ҷавобгӯ ба талаботи замон ва шароити мусоидаи эҷодӣ таъмин шудааст. ин дигаргуниҳо барои аҳли ҳунар имкониятҳои нав фароҳам оварда моро водор месозад ки бо масъулияти бештар, рӯҳии тоза ва эҷодиёти ғанӣ ба фаъолияти худ идома диҳем. дар даврони истиқлоли давлатӣ театр ба як қатор муваффақиятҳо ва дастовардҳои баланди эҷодӣ ноил гаштааст. дар ин ҷо роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо аҳли ҳунар суҳбати самимӣ доир намуда бо фароҳам овардани шароити муосир барои рушду нумӯи соҳа ба масъулин барои ҳалли масъалаҳои кадрӣ ва ҷалби ҳунармандони соҳибзавқу хушсалиқа тавсия ва дастурҳои мушаххас доданд. дар ин рӯзи пурифтихор пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аҳли ҳунари театри мазкур асбобҳои гуногуни мусиқӣ тақдим карда шуд. дар шаҳраки Кансои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамзамон корхонаи қуттиҳои картонии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди коғази тоҷикро ифтитоҳ намуданд. гузориши хабарнигорони мо. 29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки Кансои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба раванди истеҳсолот дар корхонаи қуттиҳои картонӣ оғоз бахшиданд. иншоот марҳилаи дуюми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди коғази тоҷик буда бо ҳадафи татбиқи саноати кунонӣ бо суръати кишвар аз ҷониби гурӯҳи соҳибкорон бунёд шудааст. марҳилаи нави корхона иқтидори истеҳсолӣ, номгӯи маҳсулот ва ҷойҳои нави кориро афзон намуд. тавонои илоҳавӣ дар корхонаи қаблӣ коркарди 5 тона маҳсулот ва истеҳсоли 8000
000 قوطی را در یک شبانه روز تشکیل می‌دهد. خطهای نوی تکنولوژی در مرحله دوم با کارکرد 10 تن محصولات استحصالات را با زیاده از 20,000 دانه برابر نمود. نشانداد لایحه‌ای در هر دو مرحله کارخانه با کارکرد 15 تن محصولات و استحصال نزدیک به 30,000 قوطی کارتونی برابر گردید. شماره کارمندان از 80 کس قبلی به 130 کس رسانیده شد. من شاهزاده دردانه ساکن ناحیه باباجان غفورov میباشم و ما امروز روزی فراموش نشونده میباشد برای آنکه پیشوای معظم ملت محترم جناب عالی امام علی رحمان را از نزدیک دیدم. شادم که با چنین کاری تعیین و معاشی سری وقت تعیین گشتم. منتداری خود را به پیشوای معظم ملت بیان مینمایم. محصولات در شکل و حجم گوناگون در اساس فرمایش مزاجان با پیشنهاد دلخواه دیزاین و جوابگوی طلبات استحصال می شود. هفتاد درصد اشیاء خام داخلی بوده، واردات 30% را تشکیل می دهد. کارخانه کاغذ تاجیک با زیاده از 20 شرکت وطنی شرطنامه کاری بسته است و طلبات به این نوع محصولات در حال افزایش قرار دارد. گزارش از 8 مرحله کارکرد به مطابقت محصولات با استانداردهای داخل و خارج مساعدت می کند. بسیار خرسند هستیم که کارخانه ما با اشتراک بزرگترین شخصیت پیشوای محبوب ملت محترم امام علی رحمان شده شد و به فعالیت آغاز کرد. در بنیاد این کارخانه اصلا سهم بزرگ را پیشوای ملت محترم امام علی رحمان دارند. چون که ما صاحبکاران تنها با هدایت های پرزیدنت مملکت می توانیم هدف های خود را عملی نماییم. برای با صفت استحصال نمودن محصولات و خدمت صادقانه به ملت و دولت ما همیشه کوشش می نماییم. ضمن شناسایی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان بر روند استحصالات اطلاع داده شد که کارخانه پس از خانه نمودن طلبات بازار داخلی محصولات را به خارج کشور هم صادرات می نماید. این نشانداد در زمینه فعالیت مرحله های 1 و 2 کارخانه کاغذ تاجیک افزایش یافته به مبادله مال و محصولات نیز تکان نو بخشید. در سال 2025 کارخانه با مبلغ بیش از 2,200,000 سامانی به خارج کشور محصولات صادر نموده است. این نشانداد در زمینه فعالیت مرحله های 1 و 2 کارخانه کاغذ تاجیک افزایش یافته به مبادله مال و محصولات نیز تکان نو بخشید. سرور دولت محترم امام علی رحمان تطبیق چنین هدفها را در استوار نگاه داشتن اقتصادی ملی و رشد دیگر بخش‌های دولتداری مؤثر ارزیابی نموده مسئولان را به افزون ساختن حجم استحصالات موظف کردند. баъди оғоз бахшидан ба фаъолияти марҳилаи дуюми корхонаи коғази тоҷик пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба таври фосилавӣ маркази савдо ва хизматрасонии раҳимӣ дар деҳоти хистеварз ва корхонаи паррандапарварӣ дар деҳоти исфисро ифтитоҳ намуданд. оғоз бахшидан ба фаъолияти марҳилаи дуюми корхонаи коғази тоҷик пешвои миллат муҳтарам эмом алӣ раҳмон ба таври фосилавӣ маркази савдо ва хизматрасонии раҳимӣ дар деҳоти хисеварз ва корхонаи паррандапарварӣ дар деҳоти исфисорро ифтитоҳ намуданд. маркази савдо ва хизматрасонии раҳимӣ дар идомаи иқдомҳои созанда ба ифтихори истиқбол аз 35-мин солгарди соҳибистиқлолии тоҷикистон сохта шуда дар ноҳия калонтарин иншооти хизматрасонӣ ба шумор меравад. و دستگیری پیوسته امکان فراهم آورد که ما نیز در تطبیق هدفهای سازنده سهم خود را گذاریم. من بعد نیز با مسئولیت بلند و حس وطندوستی فعالیت نموده جهت رشد ساحه فراهم آوردن جاهای نو کاری سهم مناسب خود را میگذاریم. иншоот бо фарогирии васеъи хизматрасониҳо барои аҳолӣ имкониятҳои мусоид фароҳам оварда дар он намудҳои гуногуни маҳсулоти хӯрокворӣ ва ҷиҳози рӯзгор пешниҳод мегардад. дар гӯшаи алоҳидаи толори фурӯш нонвои хона ва нуқтаҳои махсуси пухтани шириниҳо ва хӯришҳои болаззат фаъолият менамоянд. мо роҳбарияти маҷмӯаи савдо ва хизматрасонии раҳимӣ пайваста кӯшиш мекунем ки сатҳи хизматрасониро боз ҳам беҳтар гардонида боварии мизоҷонро таъмин намоем.
маркази савдо ва хизматрасонии раҳимӣ дорои ошхонаи муосир аст ки дар он номгӯи зиёди таомҳои милливу аврупоӣ омода карда мешавад. Барои фароғати кӯдакон низ шароити мусоид муҳайё гардида, толори бозӣ ва дилхушӣ барои онҳо фазои шоду хотирмон таъмин мекунад. ба хотири дар сатҳи баланд пешниҳод намудани чунин хизматрасониҳо 36 сокини маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин шудаанд. این اقدام برای بهتر گردیدن سطح زندگی ما، فراهم آوردن شرایط مساعد برای فعالیت مهنتی زنان زمینه می‌گذارد. ما میانه‌داری صمیمی خود را برای دستگیری و غمخوری پیوسته نسبت به زنان نوبانوان بیان می‌نماییم. бо фаъол гардидани корхонаи паррандапарварии чӯҷаи байзод дар деҳоти Исфисор ки барои парвариши 200 000 сармурғи гӯшти пешбинӣ шудааст, шумораи фермаҳои паррандапарварӣ дар ҳудуди вилоят ба 68 адад расид. корхона аз ҷониби гурӯҳи соҳибкорон дар масоҳати 6,7 як замин бо харҷи зиёда аз 12 миллион сомонӣ сохта шудааст. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки хатҳои технологӣ тавлиди нави ширкатҳои маъруфи ҷаҳонӣ буда дар кишварҳои минтақа камназир аст. ин технология метавонад дар як вақт то 200 000 сар паррандаро ба таври худкор бо обу ғизо таъмин намояд. усули нави фаъолият фосила байни чӯҷа ва инсонро зиёд намуда талафоти мурғро коҳиш медиҳад. ин раванд эҳтимоли расидан ба нишондоди лоиҳави истеҳсоли 1900 тонна гӯшти мурғро дар як сол бештар мекунад. факторҳои баланд бардоштани сифати гӯшт ин таъмин намудани шароити мусоид барои паррандаҳо мебошад. дигар фактор албатта ин хӯрокаш мебошад ки истеҳсоли онро ширкат ба роҳ гузоштааст ва сифати он таҳти назорати қатъии мутахассисони соҳа мебошад. ҳоло дар корхонаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди чӯҷаи байзо 30 сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардиданд. мо сокинон ҳар сафари кории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба ноҳия бесаброна интизор мешавем, чунки ин сафарҳо сафарҳои созанда ҳастанд ва натиҷаи онҳо ободониву рӯзгори беҳтари мардум аст. дар сафари навбатии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон на танҳо ободониҳо бештар шуданд, балки сокинони зиёд бо кор ва маоши хуб таъмин гаштанд. шахсан худи ман хаткардаи донишгоҳи аграрии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур дар корхонаи паррандапарварӣ ки дар доираи ташрифи ҷаноби олӣ ба кор оғоз намуд, ҳамчун мутахассиси ҷавон ба кор ҷалб шудам. корхонаи паррандапарварии чӯҷаи байзод дорои нуқтаи махсуси забҳи парранда мебошад. раванди забҳ бо риояи пурраи талаботи беҳдоштӣ ва стандартҳои санитарӣ ба роҳ монда шудааст. маҳсулот бо тартиби хос бандобаст шуда бо сифати баланд пешниҳоди бозорӣ истеъмолӣ карда мешавад. ба таъкиди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фаъолияти чунин корхонаҳо ба ҳалли масъалаҳои таъмини амнияти озуқаворӣ, коҳиши вобастагӣ аз воридот, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, устувории иқтисоди миллӣ ва ба рушди соҳаи саноат низ заминаҳои воқеӣ мегузорад. аз ин лиҳоз бо истифода аз имтиёзу сабукиҳои фароҳам буда тақвияти соҳаи паррандапарварӣ дар кишвар зарур дониста шуд. дар ҳар ду иншоот маркази савдо ва хизматрасонии раҳимӣ ва корхонаи паррандапарварӣ ки аз ҷониби сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ кушода шуд, 66 сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо кор ва маоши хуб таъмин шуданд. ҳамчунин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо нашъунамои токзори ҳавозавии хоҷагии Шамсу Қамар дар деҳоти Дадабои Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шинос гардиданд. токзор дар асоси дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар заминаи татбиқи барномаҳои давлатӣ дар масоҳати 855 гектар бо саҳми соҳибкор Шавкат Расулзода бунёд карда шудааст. тавре иттилоъ дода шуд, дар қитъаи замин 5500 бех ниҳоли ангури навъ беҳтарини содиротӣ аз ҷумла ҳусайни сафед ва ҳусайни сиёҳ шинонида шуда барои шодоб намудани ин мавзеъ аз умқи 120 метр об бароварда шудааст. дар асоси супориши ҷаноби олӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасмим гирифтам ки дар ҷамоати Дадабои Холматов дар масоҳати 855 гектар токи ҳавозавӣ бунёд намоям. ман ҳамин нақши худро дар соли 2026 амалӣ намудам. токзори нав ки дар доираи амалишавии барномаҳои давлатии соҳавӣ бунёд карда шудааст, оянда барои таъмини бозори дохилӣ бо ин навъи меваи шаҳдбори ватанӣ ва содироти он ба хориҷи кишвар мусоидат хоҳад кард. иттилоъ дода шуд ки ҳоло дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар масоҳати беш аз 10500 гектар боғ мавҷуд аст ки 3200 гектарашро токзор ташкил медиҳад. майдони токзори ҳавозавӣ дар ноҳия зиёда аз 300 гектарро ташкил намуда, ин масоҳат дар ҳоли афзоиш аст. ҳамасола аз боғу токзори ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров
8000 тонна мева аз ҷумла 8500 тонна ангур истеҳсол мегардад ки баробари таъмини талаботи дохилӣ ба содирот низ равона карда мешаванд. хоҷагидорони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ин баробар қатори байни боғҳоро самаранок истифода намуда дар кишти асосӣ гандум ва дар мавсими такрорӣ лӯбиёдонагиҳо кишту парвариш мекунанд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоӣ бо ҷараёни нашъунамои токсори ҳавозавии хоҷагӣ ба таҷрибаи аҳли заҳмат баҳои арзанда дода дар шароити дигаргуниҳои имрӯзи ҷомеаи байналмилалӣ барои истифодаи мақсадноку оқилонаи ҳар қитъаи корам дастуру ҳидоятҳо доданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба вилояти Суғд ҳамчунин дар шаҳри Хуҷанд бинои маъмурии палатаи савдо ва саноати вилояти Суғдро мавриди истифода қарор доданд. 29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба вилояти Суғд дар шаҳри Хуҷанд бинои маъмурии палатаи савдо ва саноати вилояти Суғдро мавриди истифода қарор доданд. бинои мазкур ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби ширкати сохтмонии Сомони Истиқлол бунёд шудааст. ифтитоҳи иншооти мазкур дар ҳаёти иқтисодӣ ва иҷтимоии кишвар ҳамчун як қадами устувор дар роҳи рушди соҳибкорӣ, густариши робитаҳои иқтисодӣ ва беҳтар гардидани фазои сармоягузорӣ арзёбӣ мегардад. бо ба кор даромадани бинои мазкур 30 сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардиданд. зимни боздид пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки кормандон бояд бо масъулияти баланд, садоқат ба касб ва эҳсоси ватандӯстӣ фаъолият намоянд. баланд бардоштани сатҳи дониши касбӣ, аз худ кардани таҷрибаи пешқадами ҷаҳонӣ ва истифодаи технологияҳои муосир аз ҷумлаи вазифаҳои муҳим номида шуд. ҳамчунин иброз доштанд ки хизматрасонӣ ба соҳибкорон бояд шаффоф, босифат ва саривақтӣ бошад. кормандон бояд барои фароҳам овардани муҳити мусоид ба рушди соҳибкорӣ ва ҷалби сармоягузорони хориҷӣ талош намоянд. дар дойраи сафари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд бинои нави палати савдо ва саноати вилояти Суғд ба истифода дода шуд. тибқи сиёсати пешвои миллат ба муносибати 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ маром идома дошта, ман аз номи худ ва аз номи аҳли коллективи палати савдо ва саноати вилояти Суғд ба пешвои миллат изҳори миннатдорӣ менамоям. бинои навбунёд бо назардошти талаботи муосир сохта шудааст. он дорои ду шуъбаи асосӣ, шуъбаи экспертиза ва сертификатсия ва шуъбаи робитаҳои иқтисодӣ беруна мебошад. ҳар як бахш бо таҷҳизоти пешрафта таъмин гардида барои хизматрасонии босифат ба соҳибкорон имконотҳои васеъ фароҳам меорад. дар ошёнаҳои болоии бино толори барҳаво барои маҷлис, ҳуҷраҳои роҳбарият ва утоқҳои ёрирасон ҷойгир шуданд. толори маҷлис бо техникаи муосири аудиовизуалӣ муҷаҳҳаз буда, имконият медиҳад ки ҳамоишҳои сатҳи баланд, форумҳои байналмилалӣ ва вохӯриҳои корӣ дар шароити муносиб баргузор гарданд. ҳуҷраҳои корӣ бошанд барои фаъолияти самараноки кормандон бо тамоми шароити зарурӣ таъмин шуданд. саҳни бино низ бо тарҳи замонавӣ бунёд гардидааст. он пурра сабзкорӣ шуда, дарахту гулҳои ороишӣ фазои зебо ва фароғатиро фароҳам оварданд. ҳамзамон барои нақлиёти хизматӣ таваққуфгоҳ ва дигар иншооти ёрирасон низ бунёд гардиданд. ифтитоҳи чунин як иншооти муҳими иқтисодӣ нишондиҳандаи таваҷҷӯҳи доимии роҳбарияти олии кишвар ба рушди бахши хусусӣ ва дастгирии соҳибкорӣ мебошад. палатаи савдо ва саноат ҳамчун як ниҳоди калидӣ дар густариши ҳамкории иқтисодӣ нақши муҳим мебозад. он барои таҳкими робитаҳои тиҷоратӣ байни соҳибкорони ватанӣ ва шарикони хориҷӣ, ҷалби сармоягузорӣ ва мусоидат ба содироти маҳсулоти ватанӣ саҳми назаррас мегузорад. имрӯз барои кормандони палата ва аҳли соҳибкорони вилояти Суғд рӯзи таърихӣ ва фаромӯшнашаванда аст. ифтитоҳи бинои нави палатаи савдо ва саноат дар вилоят қадами устуворӣ дар роҳи татбиқи ҳадафҳои стратегияи кишвар ва дастгирии бахши хусусӣ мебошад. ин иқдом пеш аз ҳама натиҷаи таваҷҷӯҳи хос ва сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба рушди соҳибкорӣ ва бахши хусусӣ мебошад. дар ин рӯз ҳамчунин роҳбари давлат муҳтарам
محترم امامعلی رحمان یک قطار انشاءات اجتماعی و استحصالی را به طور فاصلوی به استفاده دادند. 29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ корхонаи истеҳсоли маҳсулоти қаннодии Анасро бо иқтидори истеҳсолии 40 тонна маҳсулот дар як сол дар маҳаллаи ваҳдати шаҳри Хуҷанд ифтитоҳ намуданд. корхонаи истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди шириниҳои Анас бо ташаббуси соҳибкори ватании Ғанизода Далер дар масоҳати умумии 600 метри мураббаъ дар доираи иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат ва истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд гардидааст. бо ҳидоят ва дастгириҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳаи соҳибкорӣ ва бахсус соҳибкории истеҳсолӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда шуд. дастгириҳои имтиёзоти муқарраргардани давлату ҳукумат ба мо соҳибкорои ватанӣ имкон дод ки мо саҳми худро ба рушди соҳаи хӯрокворӣ гузорем. ба роҳбари давлат иттилоъ дода шуд ки раванди истеҳсол пурра бо истифода аз технологияи муосир ба роҳ монда шуда, иқтидори истеҳсолии он дар як моҳ зиёда аз 4 тоннаро ташкил дода, ҳаҷми солонаи истеҳсолоти корхонаи мазкур 40 тоннаро дар бар мегирад. мо як гурӯҳ бо унвони хонашини шаҳри Хуҷанди Бостонӣ миннатдории самимонаи хешро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки бо шарофат дастгирияшон соҳиби ҷойи кори доимӣ бо маоши хуб шудем. фаъолияти асосии корхона истеҳсоли маҳсулоти қаннодӣ буда бо истифодаи барқи аз лиҳози экологӣ тозаи панелҳои офтобӣ дар боми корхонаи мазкур насб гардида ба роҳ монда шудааст ки хароҷоти барқи корхонаро пурра таъмин менамояд. ҳоло дар коргоҳ 12 сокини маҳаллӣ ки онҳоро духтарону занон ташкил медиҳанд бо кори доимӣ ва маоши хуб ҷалб гардиданд. ман ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ташкили чунин корхонаҳои саноатӣ ва ҷойи кори доимӣ маҳз ба унвон изҳори испос менамоям. дар фаъолияти кори худ бо шукргузорӣ аз амну осоиштаи кишвар боз ҳам беҳтар меҳдан намуда барои рушди байналмилалии соҳаи хоҷагии халқ саҳмгузорӣ хоҳем намуд. зимни шиносои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳи чунин корхонаҳои хурду калони саноатиро дар рушди соҳа қадами муҳим арзёбӣ намуда, ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоиди корӣ барои сокинони маҳаллӣ, хусусан ҷалб ва таъмини духтарону занон бо кори доимӣ ва шуғли пурмаҳсул ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас доданд. 29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бо фаъолияти коргоҳи нави коркарди гӯшти мурғ шинос шуданд. коргоҳи истеҳсоли маҳсулоти нимтайёр аз 3 хатти технологӣ иборат буда, дар он асосан маҳсулоти воридотӣ вазкунанда истеҳсол карда мешавад. иҷрои намунавии супоришҳои роҳбари давлат, татбиқи имтиёзҳои андозию гумрукӣ, ворид кардани технологияи муосир ва таъсиси иншооти нави истеҳсолӣ ба афзоиши тавлиди маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва фарогирии шумораи ҳарчи бештари шаҳрвандон ба ҷои кор мусоидат намудааст. дар коргоҳи нави истеҳсолӣ дар шаҳри Хуҷанд 20 ҷойи нави корӣ таъсис дода шуд. насби чунин хатти технологӣ ба мо имкон медиҳад ки истеҳсолотро васеъ намуда ба бозор маҳсулоти босифа ва ҷавобгӯ ба талаботи истеъмолкунандагон пешниҳод намоем. ин номгӯи маводи ғизоӣ қаблан бештар аз хориҷ ворид карда мешуд. омӯзиши талаботи бозор ва воридкунии технологияи муосир имкон фароҳам овард ки дар ин коргоҳ намудҳои нави маҳсулот бо тамғаи далерон истеҳсол ва ба бозор пешниҳод карда шавад. имрӯз мо коргоҳи нави истеҳсоли маҳсулоти нимтайёрро ба истифода додем. ин коргоҳ 10 намуд маҳсулот зиёда истеҳсол мекунад. инҳо бошад ҳам мурғҳои маринад карда шуда, нагетсҳо, стрипсҳо, ҳасибчаҳои бухпаз шуда ва нимдуд карда шуда истеҳсол шуда истода аст. 3 хатти истеҳсолӣ ба вуҷуд дошта, якумаш бошад ин хатти истеҳсоли ҳасибча, дуюм хатти технологӣ, ин ҳам бошад қисмҳои маринад карда шудаи гӯшти мурғ, сеюм хатти истеҳсолӣ ин нагетсҳо ва стрипсҳо мебошад.
бояд ёдовар шуд ки ин корхонаи паррандапарварӣ дар самти истеҳсоли маҳсулоти парҳезӣ ба таври намунавӣ фаъолият дорад. дар корхона тухм дастрас ва аз он баъди баровардани чӯҷа, мурғпарвариш, заб ва ҳамин гуна намудҳои гуногуни маҳсулот вобаста ба талаботи бозори истеъмолӣ пешниҳод карда мешавад. давоми солҳои фаъолият аллакай дар самти ташаккули кор, рушди истеҳсолот ва қонеъ гардондани талаботи бозори истеъмолӣ бо ин намуди маҳсулот нақши намунавӣ дорад. далерон яке аз аввалин ширкатҳое маҳсуб меёбад ки барои истеҳсоли маҳсулоти босифати ҷавобгӯ ба талабот соҳиби сертификати байналмилалӣ шудааст. бо ҳидояту дастгириҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар замони истиқлолият ба соҳибкорон, махсус ба соҳибкорони истеҳсолӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда шуд. дастгирию имтиёзҳои пешниҳодкардашудаи давлату ҳукумат ба мо соҳибкорони ватанӣ имкон дод ки ба рушди соҳаи хӯроквории кишвар ҳисси арзанда гузорем. ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мо тасмим гирифтем ки корхонаи самти маҳсулоти нимтайёрро ба роҳ монем. ширкати мо сертификати FSSC 22000-ро соҳиб гашт. ин маънои онро дорад ки маҳсулоти истеҳсол кардаи мо ба талаботи ҷаҳон ҷавобгӯ мебошад. ҷамъияти дорои маҳсулияти маҳдуди назар аллакай давоми чанд сол аст ки бо тамғаи далерон ба бозор маҳсулоти ғизоӣ пешниҳод мекунад. ширкат дар доираи дастгирию таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби бонуи соҳибкор Каромат Назарӣ таъсис дода шудааст ва имрӯз дар истеҳсоли маҳсулоти вазкунандаи воридот, фарогирии шаҳрвандон ба ҷойи кор ва рушди истеҳсолот нақши намунавӣ дорад. ҳадафи баъдӣ тавсеяи ҳамкорӣ бо соҳибкорони хориҷӣ ва рушди содирот арзёбӣ мешавад. 29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ бо фаъолияти маркази ташхисию табобатии Нейрамед шинос шуданд. маркази нави тиббӣ аз 4 ошона иборат буда бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкор Илҳоми Тоҷибой бунёд гардидааст. ворид намудани дастгоҳу таҷҳизоти нав барои ба талаботи муосир мутобиқ шудани шароити хизматрасонӣ мусоидат мекунад. дар маҷмӯъ баъди таъсис ёфтани маркази нави хизматрасонии тандурустӣ тақрибан 50 ҷойи навикорӣ таъсис ёфт ва ҳадафи кормандон барои хизматрасонии сатҳи баланд ба муроҷиаткунандагон равона карда шудааст. тамоми шароитҳои муосир фароҳам шуданд барои сери вақт гузоштани ташхис ва барои муолиҷаи беморон. дар маркази ташхисии табобатии Нейрамед на танҳо муолиҷаи беморон, балки пешгирӣ намудани беморӣ, шуъбаи физиотерапевтӣ бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ кор ва фаъолият мебарад. дастгоҳу таҷҳизотҳое ки ба маркази тиббии мо ворид шуд имкон фароҳам овард ки ҷарроҳиҳои навро ба таври осон ба роҳ монем. мехоҳам изҳори сипос намоям ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар даврони истиқлолият барои рушди соҳаи тандурустӣ чунин шароитҳои мусоид фароҳам оварданд. дар маркази ташхисию табобатии Нейрамед қабул ва муоинаи беморон, ташхису табобат, машварат, муоина ва табобати бемориҳои дарунӣ, асаб, дил, урологӣ, занона, чашм, гӯшу гулӯ, бинӣ, ҷарроҳии умумӣ ва ташхису табобати дигар бемориҳо ба роҳ монда шудааст. маркази тиббӣ дорои 64 кати хоб буда ташхису табобат бо ҷалби мутахассисони касбӣ мувофиқ ба талабот анҷом дода мешавад. иншооти иҷтимоӣ дар доираи дастгирию таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба фаъолияти намояндагони бахши хусусӣ бунёд гардидааст. воридкунии технологияи нав ва ҳамкорӣ бо табибон аз дигар давлатҳо хизматрасонии сатҳи баландро таъмин кардааст. аз ҷониби дигар ҳамкориҳо барои ташаккули фаъолияти намояндагони бахши хусусӣ ва табодули таҷриба байни табибон мусоидат мекунад. дар маркази тиббӣ 8 шуъба вуҷуд дорад. духторон дар 14 самт кор ва фаъолият мебаранд. ба монанди неврология, осебшиносӣ, гӯшу гулӯи бинӣ, амрозии даруна, амрозии занона, урология, ҷарроҳии рагҳои хунгард, кардиолог ва дигар шӯъбаҳо ҷойгир шудааст. барои беҳтар кардани хизматрасонӣ ва таъмини саломатии аҳолӣ бо як қатор давлатҳо мо ҳамкорӣ ба самара расонида истодаем: ҳиндустон, қазоқистон, русия ва ӯзбекистон.
дастгирию таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои бунёди иншооти замонавӣ, воридкунии технологияи муосир ва беҳшавии хизматрасониҳои иҷтимоӣ мусоидат кардааст. Минбаъд муроҷиаткунандагон аз хизматрасонии сатҳи баланди тиббӣ баҳравар мешаванд. саҳни маркази ташхисию табобатии нейрамед, сабзкорӣ ва барои фароғат суҳбаткадаҳо гузошта шудааст. 29 март президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари кории худ ба вилояти Суғд дар шаҳри Хуҷанд чойхонаи миллии Наврӯзро ки бо санъати баланди кандакории миллӣ бунёд гардидааст ба таври фосилавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. чойхонаи Наврӯз дар маҳаллаи Темурмалики шаҳри Хуҷанд дар масоҳати умумӣ 300 метри мураббаъ ҷойгир буда барои истироҳату фароғати сокинон пешбинӣ гардидааст. این البته غمخوری اولین درجه پیشوای ملت هستند. تاجیکستان ما همیشه گل شکوفان باشد. کجا رفته سخن کنند همونجا گلزار میشد. کجایی که قدم مانند همونجا آباد میشد. این البته یک پروردگار نظرکدگیش نسبت پیشوای ملت ما. شکرانی استقلالیت میکنیم ما. انمی استقلالیت هست که امروز تینجی امانی تاجیکستان اوج گرفته است. چایخانه مذکور در دایره تطبیق سیاست اجتماعی حکومت کشور بهر فراغت ساکنان به طور موثر ملی بنیاد یافته در آن 6 کتی کندکاری شده گذاشته شده است. маврид ба гуфтан аст ки эҳёву гиромидошти расму оини аҷдодӣ дар даврони истиқлолият рушд намуда ва татбиқи ташаббусҳои созандаву бунёдкоронаи ҳукумати кишвар баҳри ободии як гӯшаи диёр ба истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар саросари кишвар чунин ҷабҳаи бунёдкорию созандагӣ роҳандозӣ мегардад. бунёди марказҳои истироҳату фароғат хусусан чойхонаҳои миллӣ ва таъмини шароитҳои муосир нишонаи баланди арҷгузорӣ ба фарҳанги миллӣ буда омили муҳими тарбияи насли оянда дар роҳи ватанпарварию хештаншиносӣ мебошад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин ҷиҳати таҳкими созандагиҳо бахшида ба ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва арҷгузорӣ ба тамаддун ҳангоми таҳияи лоиҳаи иншоот пешниҳоди намунаи баланди муосири хизматрасонӣ ба меҳмонону сайёҳон ва муаррифии тамаддуни оламгири миллат тавсия ва дастурҳои мушаххас доданд. дар доираи тадбирҳои созандагию ободонӣ ва рушди инфрасохтори хизматрасонӣ дар шаҳри Хуҷанд дар маҳаллаи Разоқ чойхонаи миллии Сари Санг мавриди истифода қарор дода шуд ки он ҳамчун намунаи равшани густариши фарҳанги миллӣ ва баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ арзёбӣ мегардад. иншооти мазкур бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои истироҳату фароғати сокинон ва меҳмонон бунёд гардида дар он 2 утоқи корӣ, толори барҳаво барои нишаст, инчунин кадҳои бароҳат барои қабули мизоҷон ташкил карда шудааст. чойхона аз қадиму айём ҷои маслиҳат, ҷои тарбия, ҷои раҳнамоии ҷавонон ҳисоб мешуд. ҳоло ҳам чойхона ин як ҷамъомади ҳамаи аҳли маҳалла мебошад ки мо омада дар сари як пиёла чой бо ҳам маслиҳат намуда фарзандонро тарбия мекунем. дар баробари ин дар чойхона ошхонаи муҷаҳҳаз фаъолият намуда дар он омода намудани таомҳои миллии тоҷикӣ ба роҳ монда шудааст. барои сокинони маҳалли Разоқ барои мо рӯзи хурсандӣ, рӯзи фараҳбахш аст, зеро ки ин чойхоне ки мо истодаем солҳои 60 асри гузашта сохта истифода дода шуда зиёд аз 60 сол барои мардуми маҳалла хизмат кард. азбаски ин фарсуда шуда буд. чойхона дар ҷояш аз нав бунёд шуда бо унсури миллӣ сохта шудааст. чӯбкорӣ, гашткорӣ шудааст. ман аз номи худам, аз номи тамоми сокинони маҳалла ва пешвои миллат миннатдорӣ баром мекунам. бо мавриди истифода қарор гирифтани чойхонаи миллии Сари Санг барои 10 нафар сокинони маҳаллӣ ҷойи кори доимӣ фароҳам оварда шудааст ки ин омил дар самти коҳиш додани сатҳи бекорӣ ва беҳтар намудани сатҳи некуаҳволии аҳолӣ саҳми назаррас мегузорад. бахшида ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди як силсила чойхонаҳои миллиро дар маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд роҳандозӣ намудаем.
мо ният дорем дар оянда низ марҳила ба марҳила дар тамоми 22 маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд чунин чойхонаҳои миллиро бунёд ва ба истифода диҳем. ҷиҳати ороиш ва таҳризии дохилии иншоот низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида сутунҳо бо кандакориҳои миллӣ бо тарзи муосир оро дода шуданд. ин навъи меъморӣ ва ҳунари зебои кандакорӣ дар баробари замонавӣ будан арзишҳои фарҳангии миллӣ ва ҳунарҳои мардумиро таҷассум намуда муҳити бароҳату дилписандро барои мизоҷон фароҳам меорад. ба истифода дода шудани чунин иншооти хизматрасонӣ дар маҳаллаҳои шаҳр нишонаи равшани татбиқи сиёсати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти дастгирии соҳибкорони хурду миёна, рушди соҳаи хизматрасонӣ ва ҳифзи анъанаҳои миллӣ ба шумор меравад. дар доираи татбиқи сиёсати созандаву бунёдкорӣ ва рушди соҳаи хизматрасонӣ дар шаҳри Хуҷанд дар маҳаллаи Сари Баланд чойхонаи миллии Шоҳтут мавриди истифода қарор дода шуд, ки намунаи равшани эҳёи анъанаҳои миллӣ ва густариши фарҳанги меҳмондорӣ ба ҳисоб меравад. ифтитоҳи иншооти мазкур дар заминаи дастгирии сиёсати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушди соҳибкории хурду миёна ва фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ амалӣ гардида, дар он барои 5 нафар сокинони маҳаллӣ ҷойи кори доимӣ муҳайё карда шудааст. ин омил ҳамчун ҷузъи муҳими беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва баланд бардоштани шуғли аҳолӣ арзёбӣ мегардад. чойхонаи миллии Шоҳтут бо дар назардошти меъёрҳои муосири хизматрасонӣ ва дар айни замон бо нигоҳдошти услуби хоси меъмории миллӣ бунёд ёфтааст. бо дастгирии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар шаҳри Хуҷанд маҳаллаи Сари Баландӣ дуюм чойхона аст ки ифтидо гардид. чойхона ҷои муқаддас аст ва дар ин чойхона мусафидони маҳалла ба ҷавонон оиди ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳо дохил нашуданд. дар ин ҷо ҳамин гуфтугузорҳо шуда мегузарад ки ин барои ояндаи ҷавонони Тоҷикистон муҳим аст. бо фаъолият оғоз намудани чойхонаи Шоҳтут имконият фароҳам меорад ки сатҳи хизматрасонӣ ба сокинону меҳмонони шаҳр беҳтар гардида фазои мусоиди фароғат ва истироҳати фарҳангӣ муҳайё гардад. дар маҷмӯъ мавриди истифода қарор гирифтани чойхонаи миллии Шоҳтут дар маҳаллаи Сари Баландии шаҳри Хуҷанд идомаи мантиқии сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рушди соҳибкорӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои зиндагии шоистаи аҳолӣ маҳсуб ёфта ба рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳр такони нав мебахшад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд маркази фарҳанг ва рушди технологияҳои инноватсиониро дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон мавриди истифода қарор доданд. 29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд маркази фарҳанг ва рушди технологияҳои инноватсиониро дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон мавриди истифода қарор доданд. бо ба истифода додани иншоот барои 15 кас кори доимӣ муҳайё гардид. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо донишҷӯён суҳбати самимӣ анҷом дода, ҷавононро ба омӯзиши васеъи фанҳои дақиқ ва технологияҳои муосир ҳидоят намуданд. ҳамчунин ба донишҷӯён тавсия дода шуд ки пеш аз ҳама ба омӯзиши амиқи илмҳои муосир, махсусан технологияҳои рақамӣ ва инноватсионӣ диққати ҷиддӣ зоҳир намоянд. иншооти мазкур аз толори калони маҷлисгоҳ бо 720 ҷойи нишаст, маркази зеҳни сунъӣ ва IT парк, толори шӯрои диссертатсионӣ, осорхона, намоишгоҳи ҳунарҳои мардумӣ, толори хурди омӯзиши мусиқӣ ва рақс, ҳуҷраҳои ёрирасон ва хизматрасонӣ иборат мебошад. имрӯзҳо бо сиёсати созанда ва маорифпарваронаи
президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон соҳаи маориф рушду нумӯ намуда истодааст. ҷиҳати сазовор таҷлил намудани яке аз идҳои бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми муассисаҳои корҳои созандагии ободонӣ ба маром идома дорад. чунин корҳои созандагӣ дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон бахшида ба таҷлили сазовори иди бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон рушду нумӯ намуда истодааст. хосатан ба истифода додани бинои маркази фарҳанг ва рушди технологияҳои инноватсионӣ бо дастгириҳои пайваста ва ҳидоятҳои созандаи пешвои миллат ки имрӯз барои пешрафти илму маориф яке аз тӯҳфаҳои арзанда ба ин ҷашни бузурги миллӣ аст. бинои маркази фарҳанг ва рушди технологияҳои инноватсионӣ донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон имрӯз аз маркази зеҳни суннӣ ва IT парк, маҷлисгоҳ барои 720 нафар, осорхона, шӯрои диссертатсионӣ, толори хурди рақс ва мусиқӣ иборат буда, ҳамаи ин барои донишҷӯён, барои баланд бардоштани сифати таҳсилот, барои баргузории чорабинии муҳими илмиву таълимӣ, фарҳангиву тарбиявӣ равона шуда истодааст. маркази зеҳни сунъӣ ва IT парк ки дар назди донишгоҳ таъсис ёфтааст, ҳамчун як платформаи муосири инноватсионӣ барои рушди технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ дар кишвар хизмат менамояд. марказ ба ташкили муҳити зеҳнӣ барои таҳлил, коркард ва истифодаи самараноки маълумот равона гардида, ҳамзамон ба омода намудани мутахассисони баландихтисос ва рақобатпазир аҳамияти махсус медиҳад. дар доираи фаъолияти худ он ба таҳияи системаҳои зеҳни сунъӣ, рақамикунонии раванди таълим ва рушди таҳқиқоти илмӣ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир менамояд. марказ бо таҷҳизоти муосир аз ҷумла компютерҳои фардии мувофиқ ба самти зеҳни сунъӣ, барномасозӣ ва ғайра таъмин мебошад. илова бар ин, марказ бо шабакаи интернети баландсуръат тавассути хати оптикӣ пайваст буда барои фаъолияти самараноки таълимӣ, илмӣ ва инноватсионӣ тамоми шароити заруриро фароҳам меорад. дар донишгоҳ фаъолияти 3 шӯрои диссертатсионӣ ба роҳ монда шудааст, ки барои баргузории ҷаласаҳои илмӣ аз ҷумла ҳимояи рисолаҳои илмии номзадӣ ва докторӣ хизмат мерасонад. ин шӯроҳо дар самти тайёр намудани мутахассисони баландихтисос ва рушди илми ватанӣ нақши муҳим доранд. осорхонаи донишгоҳ яке аз бахшҳои муҳими фарҳангиву таълимӣ ба ҳисоб рафта, таъриху дастовардҳои донишгоҳро инъикос менамояд. дар осорхона маводи арзишманд вобаста ба марҳилаҳои рушди донишгоҳ, комёбиҳои илмиву таълимӣ ва саҳми он дар тарбияи мутахассисон ба намоиш гузошта шудаанд. қисмати муҳими осорхонаро маълумот ва аксҳои сафарҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба донишгоҳ ташкил медиҳанд, ки таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбарияти олии кишварро ба соҳаи маориф ва рушди он бозгӯ менамоянд. инчунин дар осорхона дастовардҳои илмию таълимӣ, ихтироот ва корҳои илмии олимону устодони донишгоҳ ҷойгир гардида, фаъолияти онҳо дар рушди илм ва маориф инъикос ёфтааст. имрӯз дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон бинои иловагии қасри фарҳанг ва технологияи инноватсионӣ бо ташаббуси пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мавриди истифода қарор дода шуд. қайд кардан ба маврид аст ки аз тарафи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои мо ҷавонон як қатор озмунҳои ҷумҳуриявӣ таъсис дода шуда истодааст, ки аз ҷумла озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи супедонои китоб аст ва озмуни ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат, озмуни ҷумҳуриявӣ тоҷикистон ватани азизи ман ва ҳамчунин озмуни ҷумҳуриявӣ шоҳномахонӣ, ки худ банда яке аз иштирокчиёни фаъоли озмуни ҷумҳуриявӣ шоҳномахонӣ мебошам. мақсади асосии ташкил кардани чунин озмунҳо дар он аст, ки барои мо ҷавонон ҳисси бедор кардани худшиносӣ, ватандӯстӣ ва ҳамчунин худогоҳӣ мебошад. толори хурди омӯзиши мусиқӣ ва рақс дар маркази фарҳанг ва рушди технологияҳои инноватсионӣ барои рушди истеъдоди эҷодии донишҷӯён пешбинӣ шудааст.
дар ин толор машғулиятҳои мусиқӣ, рақс ва дигар барномаҳои фарҳангӣ баргузор мегарданд. Толори мазкур дар тарбияи завқи эстетикӣ, рушди фарҳанги миллӣ ва омода намудани ҷавонони эҷодкор саҳми назаррас мегузорад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимини шиносоӣ ба шароити бинои мазкур ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд доданд. дар шаҳри Хуҷанд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамзамон бинои истиқоматӣ барои кормандони соҳаи иҷтимоиро ба истифода доданд. бинои истиқоматӣ аз 9 ошиёна ва 40 хонаи 1, 2 ва 3 ҳуҷрагӣ иборат мебошад. ҳамкорамон Қамардин Ҳусейнзода ва Бобуалӣ Тағозода гузориш медиҳанд. 29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои истиқоматӣ барои кормандони соҳаи иҷтимоиро ба истифода доданд. ҳама хурду калон хушботу ҳастанд, ба садҳо санъати зебанда парвоз. ҳама хурду калон хушботу ҳастанд, ба меҳан карда мо савганди броз. ҷаҳони шеър мегӯяд ба васфат, ватан аз номи ту гаштам сарафроз. ватан дил ба ту ҳамсоз асту ҳамроз. ин рӯйдоди муҳим идомаи мантиқии татбиқи сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти беҳтар намудани шароити зиндагии кормандони соҳаи маориф ва тандурустӣ арзёбӣ мегардад. бинои истиқоматӣ аз 9 ошиёна ва 40 хонаи 1, 2 ва 3 ҳуҷрагӣ иборат мебошад. таъмини кормандони соҳаи тандурустӣ, маориф, фарҳанг, ҳифзи ҳуқуқ ва хизматчиёни давлатӣ бо манзили зист барои баланд бардоштани сатҳи зиндагӣ ва фароҳам овардани шароити арзандаи кору зиндагии омӯзгорон, парасторон ва кормандони соҳаи тиб мусоидат менамояд. боиси ифтихор ва сарфарозист ки мо ҷавонони давраи истиқлол имрӯз ба ватани азизи худ хизмат карда истодаем. ман дар беморхонаи шаҳрии рақами 2 толи 10 сол мешавад ки дар соҳаи тиб кору фаъолият мекунам. бо ташрифи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мо духтурони ҷавон ғамхорӣ зоҳир намуда ба мо хонаи истиқоматӣ тақдим намуданд. дар баробари ғамхориҳои пешвои миллат ваъда медиҳем ки ба халқу ватани азизамон софдилона хизмат мекунем. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ошёнаи якуми ҳамин бино аз маркази омӯзиши технологияҳои инноватсионӣ дидан намуда ба фаъолияти он оғоз бахшиданд. ифтитоҳи маркази омӯзиши технологияҳои инноватсионӣ яке аз иқдомҳои муҳим дар самти ташаккули экосистемаи нави технологӣ дар шаҳри Хуҷанд арзёбӣ мегардад. ин марказ метавонад ба макони ҷалби истеъдодҳои ҷавон, омӯзгорон ва мутахассисони соҳа ва татбиқи ғояҳои нав дар самти технологияҳои иттилоотӣ ва зеҳни сунъӣ табдил ёбад. солҳои охир соҳаи зеҳни сунъӣ дар тамоми дунё хеле тез рушд карда истодааст. барои ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон низ бо баробари ба давлатҳои пешрафта барои рушди зеҳни сунъӣ хеле кӯшиш карда истодаанд. 3 соли охир қадамҳои таърихие ки дар соҳаи рушди зеҳни сунъӣ гузошта шуд аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин якум эълон гардидани стратегияи рушди зеҳни сунъӣ то соли 2040, дуюм эълон гардидани солҳои 2025-2030 солҳои инноватсия ва технологияи рақамӣ ва сеюм ин қабул гардидани қатномаи махсус аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид оид ба зеҳни сунъӣ мебошад ки аз тарафи ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардида буд. яке аз самтҳои муҳими фаъолияти маркази омӯзиши технологияҳои инноватсионӣ татбиқи технологияҳои зеҳни сунъӣ дар соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб меравад. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари аграрӣ дорои имкониятҳои фаровон дар соҳаи кишоварзӣ буда истифодаи технологияи муосир метавонад ба баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва самаранокии истеҳсолот мусоидат намояд.
самти дигари муҳими фаъолияти ин марказ рушди технологияҳои рақамӣ дар соҳаи тандурустӣ мебошад. дар дораи фаъолияти марказ имконияти таҳия ва татбиқи низомҳои электронӣ ба қайдгирии беморон, кортҳои электронии тиббӣ ва платформаи рақамии идоракунии маълумоти тиббӣ фароҳам оварда мешавад. бо дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат ки аз соли 2025 то соли 2030 соли рушди рақамикунонии иқтисодӣ ба назар гирифта шудааст, мо ҳама инро пеша гирифта ҷавонони давраи истиқлолият барномаи омода кардем ки соҳаи тандурустиро рақамӣ мекунонад. айни ҳол барномаи моро зиёда аз 50 ширкатҳои хусусии тиббӣ истифода бурда истоданд. татбиқи низомҳои муосири пардохтҳои мобилӣ, ҳамёнҳои электронӣ ва платформаҳои қарздиҳии онлайн метавонад шаффофият ва бехатарии амнияти молиявиро таъмин намуда ба рушди иқтисодиёти рақамӣ ва сабз мусоидат намояд. дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба 30 нафар кормандони соҳаи маориф ва тандурустӣ калиди хонаҳои истиқоматӣ супориданд. таваҷҷӯҳи хоси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат нисбат ба соҳаи маориф сол ба сол афзуда истодааст ва мо тарбиятдиҳандагони ин самт меҳрубонӣ ва ғамхории пешвои муаззами миллатро дар фаъолияти ҳаррӯзаи худ ба хубӣ эҳсос менамоем. фароҳам овардани шароити мусоид барои пешбурди фаъолияти педагогӣ барои мо мураббиён ва омӯзгорони ҷавон моро водор месозад ки кӯдаконро дар рӯҳи баланди хештаншиносӣ, худогоҳии миллӣ, арзгузорӣ нисбат ба арзишҳои миллӣ тарбия намоем. соҳаи тандурустӣ яке аз соҳаҳои афзалиятноки мамлакат дар мадди назари ҳукумати кишвар ба ҳисоб рафта, мо кормандони соҳаи тандурустӣ дастгириҳо ва ғамхориҳои пешвои муаззами миллатро ҳама рӯза дар фаъолияти ҳаррӯзаи кори худ эҳсос мекунем. ман имрӯзҳо хурсанд аз он ҳастам ки дар қатори кормандони иқтисодӣ соҳиби манзили истиқоматӣ гардидам. шахсан миннатдории худамро ба пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. ин иқдоми нек дар арафаи ҷашни байналмилалии Наврӯз нишонаи ғамхорӣ, дастгирӣ ва қадршиносии омӯзгорон, парасторон ва кормандони соҳаи тиб аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзёбӣ мегардад. дар идомаи сафари корӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд маҷмӯаи варзишии Суғд аренаро бо майдони футбол ба истифода доданд. 29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд маҷмӯаи варзишии Суғд аренаро бо майдони футбол ба истифода дода ба бозиҳои варзишии гурӯҳи ҷавонони вилояти Суғд шинос шуданд. маҷмӯаи варзишӣ дорои 11 толори барҳаво мебошад ки толори калонӣ 1000 ҷойи нишаст барои тамошобинон дорад. мин баъд имкон пайдо шуд ки наврасону ҷавонон аз рӯи 14 намуди варзиш тамрин намоянд. мо бениҳоят хурсандем ки пешвои муаззами миллат ба мо чунин шароитҳоро ҳадя карданд. бениҳоят хурсандем духтаро бо шавқ бо завқ омада ба ин ҷо тамрин карда истоданд ва боз як бори дигар мо ташаккури худро ба пешвои муаззами миллат мерасонем. барои мо варзишгарон яке иншооти беҳтарин ва калонтарине ки дар вилояти Суғд сохта дода ба истифода дода шудааст, миннатдории худро баён мекунам. шароит хеле хуб, ҳама чиз барои мо муҳайё карда шуд. миннатдорам. ин аввалин маҷмӯаи варзишӣ дар ҳудуди вилояти Суғд маҳсуб меёбад ки дорои имкониятҳои васеъ барои машғул шудан ба намудҳои гуногуни варзиш мебошад ва акнун барои гузарондани мусобиқаҳои вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ мутобиқ ба талабот имкон пайдо шуд. дар маҷмӯаи варзишии Суғд арена 50 ҷойи навикорӣ таъсис ёфтааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои анҷомёфта ва фароҳамсозии шароити намунавӣ барои ҷавонону наврасон баҳои баланд дода, масъулини сохторҳои марбута ва варзишгаронро барои истифодаи мусоид аз имконоти муҳайёшуда сайқал додани маҳорати касбии варзишӣ вазифадор намуданд. ҷисми солим, рӯҳи солим ҳатман натиҷаи хуб метиҳад. акнун имкони хуб ба вуҷуд омад ки барои боз рушд додани варзиш дар вилоят як бисёр
تکان خوب می شود. چون این انشاءات به استفاده داده شد ما از این گونه انشاءات‌ها خیلی خرسند هستیم که چون این انشاءات‌های زیبا با تمام شرایط به ما مهیا کرده ایستادن و ما کوشش میکنیم زحمت میکشیم که زیر سیاستی پیشگرفته پیشوای معظم ملت در مسابقه‌های بیرون از کشور نمود گوشتن جودای خدا ما را تکمیل دهیم و از مسابقه‌های بین‌المللی بیرون از کشور پرچم جمهوری تاجیکستان را پرافشان کرده باشیم و مدال‌های خوشرنگ به تاجیکستان عزیز آورده باشیم. من بعد دسته‌های منتخب ولایت سوق در همین گونه شرایط معاصر برای اشتراک در مسابقه‌های جمهوریوی و بین‌المللی مهارت کسبی ورزشی خود را تکمیل می‌دهند و این برای افزونشوی دستاوردها مساعدت می‌کند. نوسان شوقش بسیار مکتب‌ها ما چنده میگیم اون طلبه‌هایی که شوق زیاد دارند. چقدر که با شوقشون زیاد میشه همون قدر بایشون بالا میشه. آینده مشق میکنیم، تمرین میکنیم. جای نمایان را، جای بلند را به دست بیاریم. انشاءات محتشم ورزشی در دایره سیاست سازندگی حکومت کشور از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت ساخته شده است. ورزشگاه مجموعه 3000 جای نشست داشته، همچون بازی مادی و تکنیکی دسته فوتبال خوجند شهر خوجند استفاده می‌گردد. اطراف مجموعه ورزشی مطابق با طلبات چراغان و سبزکاری شده، شعار و آویزه‌های ترغیب کننده طرز حیات سالم نصب شده است. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри хуҷанд корхонаи истеҳсоли нӯшокиҳои суғд саноат холдингро ифтитоҳ намуда бо лоиҳаи 5 иншооти нави истеҳсолию хизматрасонӣ шинос шуданд. 29 март президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри хуҷанд корхонаи истеҳсоли нӯшокиҳои суғд саноат холдингро ифтитоҳ намуда бо лоиҳаи 5 иншооти нави истеҳсолию хизматрасонӣ шинос шуданд. корхонаи истеҳсоли нӯшокиҳои суғд саноат холдинг аз ду хатти технологӣ иборат аст ки аз олмон ва ҷумҳурии мардуми чин ворид гардидааст. дастгирию таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аст ки фаъолияти мо соҳибқонун хуб аст. имрӯз корхонае ки мо ифтитоҳ кардем дар он истеҳсоли ду намуди маҳсулот ба роҳ монда шудааст. алҳол боз 5 лоиҳаи дигар корхонаи истеҳсолӣ ба марказҳои хизматрасонӣ муаррифӣ кардем ки дар онҳо корҳои сохтмонӣ идома дошта ният дорем ки то ҷашни 35-солагии истиқлолияти азиз мо як корхонаи навро бунёд кунем. дар корхонаи саноатӣ шумораи кормандон мувофиқ ба талаботи бозор ва иқтидори хатҳои технологӣ тадриҷан ба 50 кас расонида мешавад. истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот аз ҳадафҳои асосии фаъолияти корхона мебошад. иншооти истеҳсолӣ аз ҷониби соҳибкор мирзо абдураҳмон мирзо баҳодурзода бунёд ёфтааст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба иқдоми соҳибкор дар самти истифодаи мақсаднок аз имтиёзу сабукиҳои пешниҳодкардаи ҳукумати кишвар, овардани технологияи муосир, таъсиси корхонаҳои нав ва афзоиши истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронида шуда баҳои баланд доданд. дар корхонаи нави саноатӣ баъди коркарди ашёи хоми маҳаллӣ ду намуди обҳои ташнашикан истеҳсол карда мешавад. истифодаи пурраи имкониятҳои технологӣ мувофиқ ба талаботи бозор афзоиш додани истеҳсоли маҳсулот ва зиёд кардани шумораи кормандон аз ҳадафҳои минбаъдаи соҳибкорон маҳсуб меёбад. дар шаҳрамон боз як корхонаи истеҳсоли нӯшокии ташнишкан фаъолиятро оғоз намуд. дар ин корхона 20 нафар кормандон ба кор ҷалб карда шуданд. ҳамчунин дар ҳамин ҷо ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон лоиҳаҳои сохтмони корхонаи истеҳсоли макарон, корхонаи истеҳсоли хӯроки омехтаи чорво, корхонаи коркарди пахта, гармхонаи муосир ва маркази хизматрасонии суғдмол муаррифӣ карда шуд. дар корхонаи макарон 5 намуди маҳсулот истеҳсол ва ба бозор пешниҳод мегардад. технологияе ки ворид карда мешавад дар 1 соат барои истеҳсоли то 1 тонна маҳсулот пешбинӣ шудааст. масоати умумии маркази хизматрасонии суғдмол 14000 метри мураббаъро ташкил медиҳад. иншоот дар асоси лоиҳа мувофиқ ба стандартҳои байналмилалӣ сохта мешавад. бинои маркази савдои суғдмол аз 4 ошёна ва таххона иборат буда. айни замон дар корҳои сохтмонӣ ҳамарӯза зиёда аз 50-60 нафар сохтмончиҳо кор карда истодаанд. баъди ба истифода додани бинои маркази савдои суғдмол зиёда аз 350 ҷойҳои нави корӣ барои тоҷирон
пешавод хоҳад гашт. корхонаи хӯроки чорво дар шаҳри Бустон барои истеҳсоли 12 намуди хӯроки омехта барои чорво, парранда ва моҳӣ пешбинӣ шудааст. иқтидори умумии корхона 10 тонна маҳсулот дар 1 соатро ташкил медиҳад. ҳамзамон дар майдони 10 гектар бунёди гармхона ба нақша гирифта шудааст. раванди истеҳсоли сабзавот бо истифода аз таҷҳизоти муосир мувофиқ ба талаботи бозори истеъмолӣ ба роҳ монда мешавад. лоиҳаи дигар корхонаи коркарди пахта аст ки иқтидораш дар як рӯз коркарди то 50 тонна маҳсулот хоҳад буд. дар маҷмӯъ баъди татбиқи 5 лоиҳаи нав аз ҷониби соҳибкорон дар ҳудуди вилояти Суғд тақрибан 1500 ҷойи нави корӣ таъсис меёбад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи масъулини марбутаи вазорату идораҳои дахлдор ва соҳибкоронро барои анҷоми босифати кор дар лоиҳаҳо ва сеҳкунии имконият барои то сатҳи ниҳоӣ коркард намудани ашёи хоми маҳаллӣ, фарогирии шумораи ҳарчи бештари шаҳрвандон ба шуғл ва истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ҷалб карданд. дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Суғд дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 6 коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ мавриди истифода қарор дода шуд. гузориш дар ин хусус. саноат дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров назаррас рушд меёбад. ташаккули соҳа дар заминаи таваҷҷӯҳи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва истифодаи соҳибкорон аз дастгириҳои бахши хусусӣ таъмин шудааст. оғози фаъолият дар чанд корхонаи нав ки дар доираи сафари кории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Суғд сурат гирифт, номгӯи маҳсулот ва ҳаҷми истеҳсоли онро боз ҳам боло бурд. дар ин рӯз бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди Гули Сурх, Кимиё, Бунёд 1 ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Биносоз Суғд хатҳои нави истеҳсоли маҳсулоти сангу шағал ба фаъолият оғоз карданд. иқтидори истеҳсолӣ дар иншооти навгуногун буда дар маҷмӯъ коркарди 3300 тонна сангу шағал дар як шабона рӯзро ташкил медиҳад. дар ин корхонаҳо 40 сокини маҳаллӣ соҳиби ҷойи кор шуданд. корхонаи истеҳсоли ҳассиб низ дар ҳамин рӯз бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба фаъолият оғоз намуд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Аюбҷон Усмонов бо вуруд ва насби хатҳои нави технологӣ истеҳсоли намудҳои зиёди ҳассибро ба роҳ монд. маҳсулот дорои таъму сифати баланд буда дар шаклу ҳаҷми гуногун зери тамғаи ширин ба фурӯш бароварда мешавад. раванди истеҳсолот аз ҷониби 10 сокини маҳаллӣ бо риояи талаботи беҳдошт ва қоидаҳои санитарӣ роҳандозӣ шудааст. дар ҳудуди ноҳия 215 корхонаи саноатӣ фаъолият намуда, истеҳсолот бештар аз 100 номгӯиро ташкил медиҳад. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар моҳҳои январ-феврали соли 2026 659 миллион сомониро ташкил намуда, нисбат ба ҳамин давраи соли 2025 112% зиёд мебошад. истеҳсоли маҳсулоти гуногун дар корхонаҳои саноатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров на танҳо ивазкунандаи воридот ҳастанд, балки пас аз таъмини талаботи бозори дохилӣ ба кишварҳои минтақа низ содир мешаванд. бинандагони азиз, дар ҳаминҷо барномаи иттилоти ахбор ба поён мерасад. хайр, сарбаланду хонобуд бимонед. чойи сиёҳ бо ширинии махмалии манго ва аромати ҷалбкунандаи личи. Тес Фэнтези, фантазияи чойи пурдурахш. эй, пагоҳ таъмир мекунам. қаҳваи интихобшудаи арабика, таъми бой ва дурахшони қаҳваи ҷакии 3 дар 1 ҳангоми зарурат қувва медиҳад.